дар покистон волидони қурбониёни ҳамлаи 16 декабри толибон ба мактаби пешовар талош карданд то монеи ворид шудани раҳбари мухолифин Имронхон ба ин мактаб шаванд. волидон алайҳи Имронхон шиор зада мегуфтанд вақте онҳо дар мотами фарзандони кушташудаи худ нишаста буданд, ӯ бо кадом рӯ нақшаи арӯсиашро мекашид. ҳизби таҳрики инсофи Имронхон ҳукумати пешоварро дар даст дорад. дар ҳамлаи як моҳ пеши толибон ба мактаби низомии пешовар тақрибан 150 толиб илм кушта шуданд. ҳукумати вилояти Хайбар Пахтунхвои Покистон ба омӯзгорони мактабҳо иҷоза дод то барои ҳимоят аз ҳамлаҳо бо худ силоҳ гардонанд. ин иқдом дар пайи ҳамлаи 16 декабр ба мактаби пешовар гирифта шудааст. баъди он афроди мусаллаҳ дар бисёре аз мактабҳо мустақар шуда дар атрофи бархе мактабҳои дигар ба далоили амниятӣ деворҳои хиштӣ сохтанд. дар шаҳри Норин дар шимоли Қирғизистон ҳудуди 100 нафар бо талаби поин овардани нархи нирӯи барқ эътироз карданд. вазири энержӣ Кубанишбек Турдибоев ба ин ҷо омада шикоятҳоро шунид ва далели тағйир ёфтани тарифҳоро шарҳ дод. ин эътирозҳо дар ҳолест ки Қирғизистон аз 1 феврал мехоҳад нархи нирӯи барқро поин барад, вале сокинони Норин хостори бозгашт ба нархҳои соли гузашта шудаанд. сартарин иқлим дар Қирғизистон дар вилояти Норин аст. дар Македония донишҷӯёну устодони донишгоҳ дар пойтахт шаҳри Скопье алайҳи ислоҳоти низоми маорифи кишвар эътироз карданд. тазоҳургарон дар рӯбарӯи парлумон гирд омада барои вакилон вақте ба кор омадани онҳо ҳуштаг мекашиданд. донишҷӯён мегӯянд талаби 2 имтиҳони давлатӣ барои гирифтани диплом мустақилияти мактабҳои олиро зери суол мегузорад.